های سلام با هم غریب های تاجیکستان همه وقت زنده باشین. نوروز تبریک میکنیم. همه وقت سلامت باشین. مهنت کنیم، مهنت حلال. سخت سلامت به وطن برگردیم. بعد از تیپر رحمت سلامت زنده باش. салом алайкум бародаро дӯстон ва подписчикои канали қурбону хуш омадед ба канал. бародарои азиз, дар имшаба видео мошинҳои опелҳои седан мешавад ки бисёре бародаро хоҳиш карда буданд. видеоро то охира тамошо кунед, дар канал обуна шавед ва лайк нодамро фаромӯш накунед. зинда бошед. салому алайкум тамошобинон ва подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов. мана автомашинаи опел седан кавролет ки мана торш бо эла мешидааст, маҳкам мешидааст. шумо нағз ҳамин мошина тамошо кунед. мана тарафоша ба навор мегирем. мана мошин нигоҳ кунед. мана ҳамаи тарафҳои ҳамин мошинама ба навор мегирем. шумо нағз аҳамият битем. балонош нав нест, сред мешавад. мана салонаш салони мошина нав шуд, скаминко ҳама нав. ҳозир пурсон мешавем. ака ком випускай тағои випуски 93 ая. хуб ҳуҷҷатош ҳаст. яксолаи якон мекунад. газ, бензин. ира моторш чанд аст? 1.6 простой. хуб чанд сум таға? 17,000 агар харидорш пайдо шуд бо арзон мешавад. бо арзон мешавад. хуб номери телефону таға ҷон? номери телефон 900 67 61 76. раҳмат саломат бош. занг мезананд, муомила кунед, иншоалло харидорӣ мекунем. хуб мана бародарон подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов. мана опел седан и бародар барои савдо мана ба бозор даровардааст. хуб хоҳиш карданд ба навор бигирем. шумо мана парогои мошин. мана и парогаи тарафи рост кам тараф ҷои пачахӣ дорад. шумо нағз нигоҳ кунед. мана аз пеш. хуб салони мошина як кам тарак бигирем додарзо. хуб мана салони мошин. хуб мана торпеда, мана рулавои скамейко, чхолош ҳамаш нав. салон широ. хуб додарҷон кадом випускаи? випуски 94. хуб ҳуҷҷатош? хуб гази бензинай. мотор расход надорад. моторш чанд аст? 1.6 простой. хуб чанд сум? харидорш пайдо шавад бо арзон мешавад. яъне ака номери телефону 909 44 99 43. раҳмат саломат бош. занг мезанам, муомила кунем, иншоалло харидорӣ мекунем. салому алайкум подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов. манаи додарам опел седан ба бозори деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи восе барои савдо овардааст. ба навор гирифта истодем. нағз нигоҳ кунед. мана балоно ҳама. хуб чор чарх нав. хуб мана тамошо кунед. тарафҳои мошин ҳамаи тарафҳои мошина ба хуб мана мотори мошин. мана мотори мошин. салони мошина ба навор мегирам. баъд аз худи шофёр пурсон мешавам. мана торпеда ҳамаи чхоло нав. салон хушро. додарҷон кадом випускаи мошин? випуски 97. ҳуҷҷатош? яксола ҳуҷҷат дошта будай. хуб
چندسون خریداری کنم باز ارزان میشود خب باز ارزان میشه بده نمره تلفن 988 4091 91 خب ابیوم موتور 1.6 خب گاز بنزین نه هر دش خب زنگ میزنن معامله کنین دو خب رحمت سلامت باشه سولی 96 سول подписчикови канали мошин бозор хануми қарбонов марҳамат хуб мана опел сидан хуб дар бозори деҳаи қарбоншаҳид қарор дорем оле бестакаҷон ма салони ақибша як бора ба навор бигирам ҳозир фиргаштам ё ма тарафҳои мошина ба навор бигирам хуб мана парозуҳо мана чархҳои мошин мана мотор бози салони мошина ба навор мегирем баъд бо соҳиби мошин ҳамсуҳбат мешавем мана салони мошин чихона ҳама нав хушрӯ озода хуб акаи опел конви пускай 96 сол ака хуб соли 96 ҳуҷҷатош як сола ҳуҷҷат ҳаст газ бензин объёми мотор 1.6 простой автоматик чанд сум 28 агар харидорӣ кунан арзон мешавад ягон сумша мегзарӣ номери телефон 985 49 92 занг мезананд муомила кунанд раҳмат салом мана опел сидан бародар барои савдо ба бозор овардааст ба навор мегирем шумо нағз нигоҳ кунед ман тарафҳои мошина ҳама тарафша ба навор мегирам то ин ки шумо нағз нигоҳ кунед харидорӣ кунед ки ягон ҷои пусидагӣ надошта боша хоб мана парозуҳои мошин парозуҳо хоб салони мошина ҳозир ба навор мегирам хоб мана тарпеда рулавои манаи скамейко чихонош ҳамаш нав салон бад не хулоси гап хоб сидан чанд сум ака барои камбағало барои бачаҳои ғариб и конви пускай ай бар ами хел бигире мешака хел базир хуб барои камбағало конви пускай агар харидорӣ кунам боз арзон мешавад арзон мекунем шумо ҳам ҷои ҷомрӯи шансм ҳар ҷои ҷомрӯи ша мебинем бо ҳамин тори бигирад 11 тада метаваш 11 тада нози ҳамин ексирам хеле мегӯянд мо сидан опел сидан сидан популярен моторш расход надорад мотор на мотор аги як мошин мотор кунда ягон майда масъала намехад хуб номери телефонат 985 91 4077 раҳмат саломат бош уже аз забони худат номери телефон омад записта марҳамат занг мезанам ҳоми дар кора занг бизанам гап неста бачаҳои москва дарои мекунем тамоми тоҷикои рӯи ҳай салом ба ҳамаи ғарибои тоҷикистон ҳама вақт зинда бошен наврӯзи табрик мекунем ҳама вақт саломат бошен меҳнат кунем меҳнати ҳалол соқ саломат ба ватан баргардем ба дасти кор раҳмат саломат зинда бошен ҳамаша худо соҳиби ай мошинчо ҳамаша соҳиби мошин соҳиби хона соҳиби зан саломи канон ай шаҳри кулоб раҳмат саломат